Акай Баха, салом алейкум, алейкум салам. Всем папа, салам пополам всем братанам и красавицам, красавицам и улицам, короче. Салом алейкум, бародаро. Короче, батл гузашт. Агар ягон ҷошам набиран, ай болош кор накунан, барое ки ман чи 100% задӣ. 100% ай хай намегум, ман задам, ису халқ худаш мебина. Ягон ҷоша набиран, ай болош агар кор накунан, ҳамн видеора тоза бибуроранд, барое ки бачакҳои Питер бачакҳои хубуш назаш, масалан, хит кардан да уҷа чӣ гап рафтесай, набиран, ай болош кор накунан, барое ки бозии ёра ман медонам. Ягон чи бад гуфтани нестем, не ки нада шава, агар бугум ки одамо чӣ кор мекунанд ку, ҳайрон мешавем, барое ки ман ҳамаи движенияшонро медонам. Так что ман ном намегирим, ягон чи намегум. Батл бубироя, хитон мебинем, хитон хулоса бубирорем. От души ама лично ман розиам, бародарои ман розиам. Мақсад бочаҷоно тавкисидам иҷа. Иншоалло, дальше ай Питер, Чикаго. Салом, бародаро. Одамо овозаву дарвоза доранд, как будто ман бой додам. Агар касе ҳамҷа мешид, мефаҳмид. Ман ба фристайл, фристайла одамо фикр мекунанд, ки и просто фристайла, барои и хела дар кора. И як, баъд дуюмиш, ай болош кор мекунанд. И ҳилоро ман медонам. Дар кор шава, ягон интервю боша, ман мефаҳмонам одамо чӣ кор мекунанд. Ҳама ҳилоошонро медонам, бовар кунед. Просто ма оҷа стиль нишон додум, рост истодум. А то, что вай мада неуважение кард, вай наистод, то хурғам дод, ҳаромбозӣ да мардагорӣ гуфтестам. Бо медаванд, съёмка мекунанд, акай сума чи ягон лохум да кукуруза хӯрда накардам. Так что ман медонам, ки бой додае, ки бурида. Ман ба хидмат медонам, бачаҳое ки омаданд аз пишти ман, довольный буданд. Ҳамун видеоро агар ҳама ҷоша набиранд ку, ҷа гарени гузашт. Баъд бародарое ки мепурсанд, батл кай мебирояд, ман шумода мегӯм, ки мақсад полный материал аякаи бахаҳай, акаи бахара пурсен, пускай ҳамун буга. Илтимос, менависен, дилим намешава ки пропускатон кунам, пасвотрено кунам. Касе менависам, аз стараться мекунам ҷавобш кунам. Акаи бахара пурсен. Баъд як бор дига мегӯм, бой додан, бридан, ӯро ай пеш дар кор ай дидан. Чӣ одам Роналдора мега, ки пеш ай бозиш пага чӣ хеле бозӣ мекунӣ? Ҳама вақт мо результат додагим. Уҷа ман стиль кардагим, хидм ай кори хидм кайф кардагим. Ман розиюм, то что ки бо одамое ки ҳамунҷа буданд, шоҳид буданд. Бародаро ки ай Москва омадаган, если чо, ман Питер даем, мада бинависанд, ман мебиром, мебинем шон. Дар таво додарои андеграунд дорем, ки рада клубника зада рафтеса боши. Ай 2 weeks люди икс. Акай баха, ба худои хеле фикр нака, ты ни при чём, у касаемо к тебе нестай у гап, у гап соҳибша меова. При чём тут ака гонорар? Ами бисёр вақт, ака, мара ту хато мефаҳмӣ. Паго биё, интервю кунем. Яду чизе ки ман медонам, ман медонам, ака. Та ҳам ранги ман, ака, суеверный, бовар мекунӣ, не ки ман ҳилои мардумам медонам. Ҳамин мардум дар назар дорам, ки ҳамин одамое ки ҳису батл кардем, чӣ мешавад. Ина интервю мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. Хорошо, ака, бехафагӣ. Ман тура пурсидем, ту розӣ? Ту гуфти: о, ака. Ака бахат ҷигити зурӣ, биё, ина интервю кунем, чачақ мекунем. Эй, эй, кашудӣ. Эй, эй. Салом, созӣ, акай Шодӣ, чӣ хел? Меган, ту батла бой додӣ. Не, ака, хеле гап неста. Шнапс доре репера, ка дар теҷеке неста. И мардак да соҳаш дорад талант. Да битояка шудӣ, меҷим ба гӯшу ҳам кала. И мардака гӯш мекунанд мардако, ӯ компота гӯш мекунанд кӯдако. И гапо дахл дода тара каламуш, метони биро айдар ту дара пӯш. И гапо рост да, ака, падарка. Шнапс хапай, резко мекуна атака. Ака, гӯш кун, ту дамо достойный мардак, ту мемонӣ, ту метони, ака.